азиз, имрӯз 17 октябр 29 сол мешавад, ки ҳунарманди шинохта равоншод Караматло Қурбонов дар байни мо нест. имрӯз писари ҳунарманди шинохта Муҳаммадрафӣ Караматло ба сари оромгоҳи қиблагоҳаш рафта дуо хонд. дӯстони азиз, Караматло Қурбонов бисёр як ҳунарманди нотакрор буд. 29 сол пеш, шаби 17 октябри соли 1992, Караматлои Қурбон ва дигар овозхонҳо, ки ҳамроҳаш буданд, ҳангоми аз тӯй баргаштан дар ноҳияи он аз ҷониби ҷангҷӯёни фронти халқӣ бо роҳбарии Восит ба қатл расонида шуданд. Агар умр вафо мекард, имрӯз Караматлои Қурбон ба синни 60 мерасид. қатли Караматло ба аъзои гурӯҳи ҳунарию дар тирамоҳи соли 1992 аз ҷосустарин саҳифаҳои таърихи ҷанги шаҳрвандии Тоҷикистон ба шумор меравад. ҳоло фарзандони Караматло, Нозия ва Муҳаммадрафӣ яке аз ҳунармандони нотакрори Тоҷикистон ҳастанд. равонаш шод бод. мегӯянд, ки суруди хуб ҳеҷ гоҳ кӯҳна намешавад. он сурудаҳое, ки Караматло суруда буд, то имрӯз дар дилу дидаи мухлисонаш садо медиҳад. худованд ҷояшро ҷаннат гардонад. جان عاشقی دارم تو کردی وای دستا جان درک گل بودو بارم تو کردی نیسوی گلکی درک گل بودو در سویه وای دستا جان شراب soy golaki soy golaki esto yo golaki man golaki hoy soy yo de sorpresa me man golaki soy golaki soy golaki Sabahadish me omuzamana misoy golaki misoy golaki man golaki
سفید و گلکی یه سوی گلکی